Ассалому алайкум мардуми ютуб, подписчикои канали хариду фуруш тв. Ҳама каса созен хубен. Дар навори имрӯза як эълони таъҷилиро ки ба мо равон кардагиянд пешниҳоди шумо мегардонем. Касоне ки дар канал меҳмонанд, ба канал подписатсия кунед то аз эълонҳои нав бохабар шавед. Агар шумо ҳам хона, мошин, замин чизе дошта бошед барои фурӯш, ба мо равон кунед. Дар навори оянда ҳатман мемонед.